дар ин намоиш мо ба шумо дар бораи асарҳои ҷаҳонӣ ки аз рӯи онҳо филмҳои тасвирӣ таҳия шудаанд маълумот хоҳем дод. гилгамеш ва энкиду чунин ном гирифтааст қиссаи имрӯзаамон. гилгамеш шоҳи шаҳри уруки қабилаи шумерҳо буд. вай некбину одил вале каме ҷанҷолӣ буд. зиёфатро дӯст медошт ва рӯзҳои дароз дар қасраш зиёфатҳои бодабдаба меорост. сокинони шаҳр аз рафтори ӯ норозӣ буданд. шоҳи хуб, аммо рафтораш кӯдакона, мегуфтанд онҳо. сокинон аз шахсони оқили шаҳр хоҳиш намуданд чорае биандешанд, то ин ки ақли гилгамеш ба ҷояш ояд. оқилон каме фикр карда аз лой одамчае сохтанд ки нусхаи гилгамеш буд. одами лоинро энкиду ном гузоштанд. вай шахси ҷасур буд, аммо рафтори ваҳшиёна дошт. ҳеҷ гоҳ шустушӯй намекард ва доим решаи дарахту буттаҳоро мехӯрд. чанде пас овозаи ин марди ваҳшӣ ба гӯши гилгамеш расид. ӯ мехост бо вай вохӯрад. барои овардани ӯ духтари зеботарини шумерҳоро фиристод. энкиду духтаракро диду ба вай ошиқ шуд ва ба хотири ӯ рафта шустушӯй кард. духтарак марди ваҳширо ба тартиб даровард, шикамашро сер кард ва ба қаср ба назди гилгамеш бурд. шоҳ ба энкиду пешниҳод намуд ки ба ҷанги тан ба тан бароянд. муҳорибаи онҳо 3 рӯз давом кард, вале ягон нафарашон ғолиб наомаданд, зеро қувваи якхела доштанд. қарор доданд каме дам гиранд. ногоҳ гилгамеш ба энкиду назар карду гуфт: биё беҳтараш бо ҳам дӯст шавем. аз ҳамон рӯз инҷониб онҳо дӯсти наздик шуданд. аммо зиёфатҳои беохири гилгамеш ба энкиду писанд набуд. вай бекор нишастан намехост ва пешниҳод кард ки ба ҷои барпо намудани зиёфатҳо беҳтар аст агар ба шаҳр баромада корнамоиҳои нек кунанд. шоҳ розӣ шуд ва якҷо қаҳрамониҳои зиёде намуданд. сокинони шаҳр аз ин рафтори шоҳи худ хеле розӣ буданд ва фахр мекарданд ки чунин роҳбари ҷасур доранд. яъне аз ин бармеояд ки аз шахси бекор ҳама безор. ҳар яки мо бояд вақти худро бесамар нагузаронда ба коре ки сазовори таҳсин аст машғул шавем.